салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар Гипразем қарор дорем. Дар ин тараф Дехқон бозор ва роҳ ба сӯи калсивои дӯстӣ Мардон. Аз ин тараф айни Гарадок ва дар ин тараф бошад Чимтепа. Хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёр бад гап мезанем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар онҷо дарозаи Чимтепа мактаб, стадион, масҷид, дар инҷо бошад мағоза, гӯшаи Деҳқон ва ба ман ҳамин кӯча медароем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар онҷо раи мошингар ва ба ин кӯча медароем то охир. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, чӣ хелек мебинед ҳамаи маҳалла раҳош асфальт кардагӣ, маҳаллаи обод то хонаи асфальт мебошад ва худи ҳавлии фурӯшӣ ноҳияи Сино, маҳаллаи Сомон, хонаи рақами 701 ворид мешавем. Марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ иборат аз 10 сотиқ замин ва 8 дар хона мебошад дӯстони азиз. ҳуҷҷатош ҳамаш ҳаст, барқ доимӣ мебошад ва дабпровод то ҳавлия омадагия дӯстони азиз метавонед ба ҳазру пайваст кунед. заминаш чӣ хеле мебинед 4 кунҷаим бошад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи ҳавлиро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем дӯстони азиз. ҳавлӣ дар деҳаи Сомон ҷойгир аст, ноҳияи Сино мебошад, шаҳри Душанбе дохил аст. дар наздикиаш мактаб ҳаст ва дигар чизҳои даркориам дар наздикии ҳавлӣ ҷойгир мебошанд. тақхонаам доранд. дар инҷо дӯстони азиз, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра. якум ҳуҷраро дӯстони азиз омада аз пешӣ мебинед. ин як меҳмонхонаи калон аст дӯстони азиз. якум ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз мисли ҳамин дуюм ҳуҷра мебошад. инҷо ҷои ошхона, чӣ хеле ки мебинед, агар инҷоро таъмир кунед дӯстони азиз, бениҳоят як ошхонаи калон мешавад. ин ҳоҷатхона ва ҳаммом, ва дар инҷо дӯстони гиромӣ боз 4 ҳуҷра, 5 ҳуҷра, 6 ва 7 ҳуҷраҳои истиқоматӣ. боз як ҳуҷраи дигар аз берун мебошад, дараш алоҳида боз тақхонаам ҳаст дӯстони азиз. ҳоҷатхона ва ҳаммоми ҳамин ҳуҷра. худи ин ҳуҷра ҳуҷраи хоб, яъне спални мебошад. чӣ хеле ки дидед дӯстони азиз, ҳама ҳуҷраҳои хона калон мебошанд, аммо таъмир надоранд. ҳавлиро харидорӣ мекунед ва ҳуҷраҳо баъд аз таъмир бениҳоят зеботар мешаванд дӯстони азиз. ва ин охир он ҳуҷраи истиқоматӣ, боз як меҳмонхонаи калони дигар. худи ҳавлӣ аз 10 сотиқ замин иборат аст. 6 сотиқ ин замини холиш мебошад, 4 сотиқи дигар ин замин мебошад ки ҳамин бино ҷойгир шудааст дӯстони азиз. 4 сотиқ замин бинои истиқоматӣ, 6 сотиқи дигар замини холии ҳавлӣ. мана ҳамин гуна дӯстони азиз ҳавлӣ мебошад. дар инҷо ҳоҷатхона, боз як дари дигар, качалка ва дар инҷо чӣ хелек мебинед, боз ҷои холӣ ҳаст. метавонед ягон бинои иловагӣ кунед, мисол бинои ошхонаро созед дӯстони азиз, ё ин ки дигар намуд бино. ҳамин гуна имконият аст дӯстони азиз. замини холиаш чӣ хелек мебинед зиёд аст. метавонед як боғчаи зебо кунед. аз болояш чойлоби ангур бениҳоят зебо мешавад дӯстони азиз. хуби ин ҳавлӣ дар он аст ки 4 кунҷаим бошад ва дар даруни шаҳри Душанбе дохил аст дӯстони азиз. барқаш доимӣ дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, мактаб ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии ҳавлӣ ҷойгир ҳастанд ва чӣ хеле ки нишон додем, ҳамаи кӯчаш ҳамашон битон кардагӣ маҳаллаи обод мебошад.
ва дар ин ҷо 8-ум ҳуҷраи истихоматӣ. дари алоҳида дорад, трезаам дорад. метавонед дӯстони азиз ин ҳуҷраро ошхона кунед. чӣ хеле ки ба шумо маъқул аст. ва боз як тақхонаи калонам ҳаст дӯстони азиз. ҳозир даромада нишон медиҳем. мана ҳамин гуна тақхонаи калон. нархи ҳавлӣ бошад дӯстони азиз $135,000. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 78 мебошанд. ватсап доранд аз номи канали dom.tj барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз. 10 сотиқ замин, 8 дар хона, бинои истихоматӣ ки аз 2 даромадгоҳ иборат аст ва боз як ҳуҷраи дигар аст ки даромади алоҳида дорад. тақхона, замини 4 кунҷа дар ноҳияи синои шаҳри душанбе. марҳамат дӯстони азиз. ва ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. аз мо дӯстони азиз танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.